салому алейкум бародарои азиз, анами хелмошинчиҳои гизала пешниҳоди шумо месозем. Нархашон 1450 сомон, доставка ба тамоми гӯшаи канори Тоҷикистон доранд. Батаришон агар як зал ҳайкунӣ 3 соат мебарад. Агар ки масалан 20 дақиқа, 10 дақиқа, 15 дақиқа ҳайкунӣ, як ҳафта зиёд мебарад. мошинчиҳо бениҳоят сифаташон хуб аст. Ин иқдоми Наврӯзӣ ҳаст. Нафарҳои харида сразу занг занед. мошинча то пеш дари хонатон меравад. мошинча бениҳоят сифати баланд дорад. бародарои харидор, мо шуморо интизор рафтем.